соҳаи маориф дар мадди назари давлату ҳукумати кишвар қарор дошта бо дастгириҳои рӯзафзуни пешвои маорифпарвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави кишвар барои таълиму тадриси кӯдакону наврасон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Омӯзгорон ва толибилмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5-уми деҳаи Вамди ноҳияи Рӯшон низ дар партави дастгириҳои маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи маориф саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. Дар муассисаи таълимӣ 23 омӯзгор 124 хонандаро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта истоданд. муассисаи таълимӣ аз 10 синфхона, хонаи муаллимон ва маркази инкишофи кӯдакон иборат буда дар доираи омодагиҳо ба соли нави хониш корҳои бунёдӣ айни замон дар муассисаи таълимӣ мутобиқ ба тарҳу намуди муосир ҷараён дорад. сохтмончиён ният доранд ки рафти корҳои таъмириро дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонанд то омӯзгорон ва толибилмон дар соли нави таҳсил дар синфхонаҳои наву барҳаво ба донишандӯзӣ фаро гирифта шаванд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақам 5 деҳаи ноҳияи Рӯшон дар давраи шӯравӣ сохта шуда ба таъмири асосӣ ниёз дорад. таъмири капиталӣ бо сурат идома ёфта истода аст. айни ол кор шабонарӯз идома ёфта аз рӯи нақшаи коргарон то 25 август соли 2024 ба охир расонда мешавад. ҳамчунин дар ҳошияи омодагии кӯдакистонҳо ба қабули кӯдакон дар ноҳия низ таваҷҷӯҳи махсус равона карда шуда ҳоло тамоми гурӯҳҳои кӯдакистон аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд ва барои тарбияи насли наврас имкониятҳои муосир ва шароити баланд фароҳам оварда шудааст, зеро кӯдакон ояндаи давлату миллат мебошанд ва фароҳам овардани шароити мусоид яке аз вазифаҳои асосии давлату ҳукумат арзёбӣ мегардад. имрӯз дар тамоми минтақаҳои кишвар омодагӣ ба соли нави таҳсил дида истодаанд. ноҳияи Рӯшон низ асосан дар 3 самт нақша чорабиниҳоро таҳия ва тасдиқ намудааст ва аз рӯи он корбарӣ рафта истодааст. ин ҳам бошад пеш аз ҳама амалишавии қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани муассисаҳои таълимӣ дар давраи тирамоҳу зимистон соли таҳсили 2024-25 мебошад ки шӯъбаи маорифи ноҳияи Рӯшон дар ин самт нақша чорабиниҳои худро аллакай ба муассисаҳои таълимӣ ирсол намуд ва аз рӯи он то ба имрӯз аз 881 тонна ангишти меъёре ки ба муассисаҳои таълимӣ ҷудо шудааст аллакай 620 тонна ворид шуд ва ба муассисаҳои таълимӣ ҷобаҷо гардид. боиси қайд аст ки давоми солҳои охир дар қаламрави вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон маблағгузории соҳаи маориф зиёд гардида бунёду аз навсозии биноҳои нави таълимӣ бомаром ҷараён дорад. соли равон дар назди муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят беш аз 50 синфхонаҳои наву иловагӣ барои 1000 ҷойнишаст сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва ба замми ин айни замон низ корҳои бунёдӣ ва сохтмонӣ дар муассисаҳои типи нав дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон идомаи мантиқӣ пайдо намудааст.